Kia Sportage, соли барориш 2013. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош бе як 4 маҳ мондагӣ, то моҳи мая ҳуҷҷатош, ҳам оинаҳои сиёҳшишаш, ҳам санҷиши техникиш. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Мана, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, оиначаош кнопочный, коробкаш автомат, CD плеер дорад, бортош компютер, калиташ старт стоп, сиденияш гарму хунук, мана, гарму хунук. Пробегаш 166 000 километр пробег. Ман ҳолати салони мошин, чӣ хеле ки дида истодаед. Боз инҷа люкам дорад. Ман ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Бомаш панорама, мана, бомо панорама. Инҷа боз сиденияҳои қафошон обогрев. Мотор ду дизел, расходаш 6,5-7 литрда 100 километр мегардад. Мотораш CRD мебошад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 140 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 564 49 00. ВАЗ 2107, соли барориш 2010. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ёдовар мешем, муоини техникиш то моҳи майи 2021. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир мана багажшам мебинем. Ин багажаш бисёр дар ҳолати хуб, хеле ки дида истодаед. Дохили салон коробкаш механик, CD плеер дорад, пробегаш 67 ҳазор километр. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 06, инжектор, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар? 6 ҳафта. Расхода 6 литр, 7 литр, 100 километр мегардад. Нархи мошин 45 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 918 45 45 48 75. 45 48 85. 75. 45 48 75. 75. Chevrolet Cobalt, соли барориш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ҳозир мана дохили салон чор электро, центр замок, коробкаш автомат, пробегаш 46 ҳазор пробег. Инҷа CD плеер дорад. Боз ин ҳолати салонаш, чӣ хеле ки дида истодаед. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.2 Ecotec, сӯзишворӣ бензин. Газашам ҳамин? Нестам, бензин, фақат бензин. Бunda расход чӣ қадар? 7 литр. Расходаш 7 литрда 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 46 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 601 60 40, 601 60 40. ВАЗ 2106, соли барориш 91. Мани намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатош яксолина, мана муоини техникиш яксолина. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. Пробега 61 ҳазор километр, дӯстони азиз. Мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 03, простой, сӯзишворӣ газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10-та газки 800 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 20 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 90 99 61. 011, соли барориш 86. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Мана ин баллонашам бисёр дар ҳолати хуб, заводской худаш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон, салонаш бисёр калон, дӯстони азиз. Дохили салон коробкаш механик, пробегаш 29 ҳазор километр. Мана мошин ба фикрам истодагии солҳои дароз. Сиденьяш кожаный. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 01, сӯзишворӣ бензин. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 20 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 916 05 67. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ба ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.